Ассалом тамошобинон созен назен саломати хубай имрӯз ҷои апай Ҳанифа мо омадагем нигоҳ куненам қабурои хушро овардиан баъд аксия сар додаган марабат ҳамроҳи фаришта якта ба якта нишон метем. Ассалому алайкум духтаро, имрӯз мо ҷои апамона вай аксияро кардагем. Аксияи калони соли навии ахирон аксия мешавад. Нигоҳ кунед духтаро 150 сомон. Хушругиша бинен тамошобино 150 сомон эра бинен ягон ҷода ин нарх нестай марамат 150 сомони то 54 размер ҳастай успет кунен. Ина бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза ҷои апай Ҳанифа мо дуюм қатор марамат анай болопӯшошам хушрӯ ёра чанд каден 150 сомон мара бисёр мепурсиден ай ангоро нигоҳ кунед духтаро чихе хушрӯай духтаро гарма каки хушрӯ чанд та цвет дора 150 сомони ино стандартана размерошон тақрибан то 56 ам мешавад духтаро ана иҷада бо курткора нигоҳ кунед духтаро ёям 150 сомон ва чихе нақс духтаро диден курткачаҳо 150 сомон баъд ана бо ҳаст ина 150 сомон успет кунен духтаро касе омада наметавонад нависен доставкатон мекунанд ишам хушрӯча акой ангор нигоҳ кунед духтаро чихе нақзака айтаги чӯко мебушен гарма как 150 сомон ана баъд инаи ҷемпирчаам хушрӯа миу миу инорам 150 сомон беҳад фасон духтаро марамат иҷада инчунин дигар чизоям доранд дар рафти навор нишон метиҳем ҳатман пайгирӣ кунен боварӣ дорум ки маҳқултон мешавад аксияи соли навӣ духтарако дар ҷои апай Ҳанифа мо марҳамат нигоҳ кунед духтаро ина болопӯшои фасони хушрӯра арзон кардан чанд мешед ино 200 сомон ина 200 сомон гарма как мегира ғаф сакакай ина дигар цветошам ҳастай бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза дуюм қатор ҷои апай Ҳанифа мо расветкоша бинен чихе хушрӯай баъд материалаш фасонай духтаро шушта мепӯшен ина намешаванд мақсад ки хушрӯай агар бурд мекунен ба ина мана размеро чӣ хеланд размеро ҳаст ай 46 то 56 ай 46 то 56 аст ана ангорка ангор бехат хушрӯ и чанд пулай 200 сомон ишам 200 сомон диден ангоркои хушрӯам 200 сомон кардан дар бораи дигар гулош бо метавонед нависен минорам 200 сомон хушрӯа кори дастӣ рафтагай духтаро диден вечерни платья 200 сомон ина хеле халатои гуччи 200 сомон ҳамаша арзон кардан лой ҳастанд ки духтаро оригиналош ина 200 сомон ана баъд двойкачаҳо ҳаст ина двойкаҳошам хушрӯе ҳаст ки духтаро метавонед как база бисёр мара база мепурсиден духтаро ина ҳам база бо як костюмш падарка 200 диден сомон 200 сомон нархаш нархи беҳтарин ана баъд бо ҳаста инаи модело спортивни двойка духтаро двухнитка материал нигоҳ кунед юбочняй духтаро 200 сомон а беҳад фасонакай духтаро аз аксия қафон намонен аксияи соли навӣ рафтестай мана ишам двойкаяй кожинкача дораю база дора духтаро нигоҳ кунед Ана. ки костюми кожаш капюшон доранд 200 сомон марамат инами қисм ҳамаш арзон шудагиай духтаро 200 сомон и болопӯшам фасона аз инам расветка ҳастай марҳамат метавонен аксияи духтаро метавонен ки ай наздик бешаванд ина нигоҳ кунед духтаро агар наворда хушрӯ надида бошед бинависен суратошам мепартоян интихоб кунен доставкатон мекунанд туничкаҳо ҳаст турецкиян чанд сомон 200 сомон иям 200 сомон диден дарози хушрӯ хабари дигар нигоҳ кунед двойкои ки 400 сомон буданд инора мо аксия 200 сомон барои клиентҳо кардагем барои ина 200 сомон хушрӯгиша диде мана марҳамат двойкачаи фасон дигар цветошам ҳаст бинависен суратошам мепартояндона 200 сомони беҳад хушрӯи материалаш шушта мепӯшен инаи цветчам аста иям 200 сомон ишам 200 сомон нигоҳ кунед хулас иҷа ҳамаи боро скидка шудаги ҳар яки ирамо абзор карда наметавонем ана инам дакорам бинен духтаро иқа хушрӯан ҳамаш 200 сомони успет кунен ҷои апай Ҳанифа мо биёен нависонед рақамошон ҳастай доставка дорем иқай двойкаҳо фасонаи тамошобинон нигоҳ кунед ҷои апай Ҳанифа мо омадагем аксия эълон кардаган двойкаҳои турецки фасоншона арзон кардана ина 300 сомонда ҳам кардиган ҳам кирта мегирен вязкаш ғавси хушрӯви сахтакай марамат 300 сомон бо дигар цветошам аста япа
о расветкош расветкош ҳаст нависен сурат мепартоян Бибинед духтаро. и тройка чанд сомон Тройка ино 300 сомон. хишруа духтаро вирсачира билен тройкои турецки 300 сомон штагиай дар ҷои апай ҳанифамо аксияи солинавӣ инаи цвечам будай сиёшам Брюк дора хатиш духтаро. Тройка. туника брук баъд кардиган дора бозори корбон тарафи тилло бозор байни ҳафтум ҳаштум дарвоза дуюм қатор марамат биёен беҳад либосакҳои хушрӯра арзон кардагиянд аз аксия қафо намонен и чанд пулай 300 сомон. вай ира бинен 300 сомон шудай духтаро дигар цветошам аст нависен суратошам мепартоянд интихоб кунен доставкатон мекунанд хулас ина ҳамаро арзон кардаг апай ҳанифамо успед кунен ина аз ҳамун кардигано бегилш иш 200 сомон диден материалш ҳамун материал фақат ки гил надора турецки мана ин намудшам ҳаст иам 300 сомон диден жимпира кардиган касе ҳамин намудора мехост харидорӣ кунад биёен ин апай ҳанифамо арзон кард омада наметонед нависен чун доставкатон мекунанд ина иам фасонакай Балшумер ҳаме пресидент докле. Ҳам ангорай материалаш, ҳам бо аксияш. ангоркаи ғавсаки хушрӯ духтаро 300 сомон марамат омада ай пеш тамошо кунен маҳқултон мешава бурӯшон Мо аксия кардагем, беҳад качествои хубанд. ё чанд пул шидан Сомони нобори нав. 300 сомон ина бори новинка диден инамучам аста ишам хушрӯ тедяя тедяи ғавсакай мана марҳамат биёен ай пеш бинен духтаро омада наметонен нависен доставкатон мекунанд Биёям бо ин наздик. қай ёш хушрӯвай духтаро ёш чанд сомон Ино 200 сомон. ина нархам нархи беҳтарин Бе арзан Мана. бовар кунед качествои хуба. Иш чандай? Иша 280 кадагим. 280 сомон. ҳамаш арзон шудагиай духтаро биёен ҳамаша бина 600 сомона палто аксия шидай 400 сомона 400 сомон дар ҷои апай ҳанифамо нигоҳ кунен чихе хушрӯчанд чанд тарасветка доранд марамат каседа дар кора 400 сомон бозори корвон тарафи тилло бозор байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза дуюм қатор ира бинен чихе хушрӯчане размераш чихелай то 52 размер дошта ина марамат нигоҳ кунен мана марамат аз размери майда сар карда то размери 52 размер ҳаст нархошон 400 сомон у палто ина инорам аксия кардагиян 400 сомон иёшам хушрӯа безрукавкай мана марамат турецки 400 сомон безрукавкай фасон дигар цветшам будай диден марамат кадомаш дар кор мешавад духтаро апай ҳанифамода нависен ё ки духтаро биёен ай пеш бинен хитон ё чанд сом шудан 250 ино 250 сомон шидиден ишам хушрӯ качестваш 250 и яра светка дора сиё ҳам дор сиёшам будай диден 250 сомон беҳад хушрӯ баданаи моделиш ҳаста иш чанд пулай 250 ишам 250 сомон марамат духтаро омада натонен хучун доставкатон мекунам ира балшмерка меприсидан 300 сомон хушрӯчае аст ки пеш материалшам хучам расветка дора бо ана инам доям ҳаст ёям ино 200 сомони кадам инамуча 200 сомон аксияи солинавӣ дар ҷои апай ҳанифамо ана и цвечам астаи духтаро ҳатман биёен ҳамиқа интихоб бисёрай ҳамаша бо нархҳои дастрас пешниҳод кардастиянд дар ҷои апай ҳанифамо духтаро ана духтарако тренди инстаграма овардем ана михе палтои фасонамаш мода ёфтум дар ҷои апай ҳанифамо марамат нигоҳ кунен ҳам дарозош ҳастай ҳам ине хел кӯтоҳош аксия рафтаистай чанд сомӣ шидан фаришта Инора 1000-1200 ам бигем агар меарзан яки мо ки аксия дорем барои шумо 700 сомон ина духтаро касе ки бигире агар бурд мекунад нигоҳ кунем чӣ хушрӯ ина 700 сомон беҳад хушрӯ мода шудагиа тренда 700 сомон баданаи кӯтоҳошам астай ё чанд пула 500 сомон. 500 сомон марамат бозори корвон тарафи тилло бозор байни ҳафтум ҳаштум дарвоза дуюм қатор ҷои апай ҳанифамо расветкаша бинен чихе хушрӯ мана марҳамат кӯтоҳош 500 сомонӣ аз ҷабо дигар моделошам будай тигровиш ана бад Мана. харо як бо новинкаи дигар бинен
ای چند پولای؟ اینا میپشه رنگ شوبای 3000 سومون نمیشه داتاناتون حتما ایگیرن. ای چند شلگی برینا؟ این چند رسویتکا داره 500 سومون. اینا اپای انیفامو 500 سومون کمبینی رو بینیای. برای نمونه برای شما اکچه کرده. ایش هم خشو چه بوده یا ایره بینین؟ کپشون داره. ایش هم 500 سومون؟ 500 سومون همشون دخترها باری نوی که بارمونه همیز کم کرده. منه کاسه شو بگیره حتما بیا. اینا هم خشرو نگاه کنین. رنگی کدابی شوبای نورکای ناتورال که مانند بینین فرقش نمیکنه. 650 سومون دخترو درباره رزمیروش با میتونین از خچون پرسون شوین رقمشون هست در روی اکران. سترانیچکاشون هم اتمیت کردگیم. گیر به حد خشرو بایزه بنده سبوکا نه بر سبوکا که خشروان تماشا بینا شوبای ارزان میپرسند دخترکو مرحمت در جای اپای حنیفمو انم خیلی شوبای فسانه اکت کردن چند سوم شید؟ 650 سومون بود دخترها 450 اینه از 650 سومون 450 سومون شید از این بودیگه چوه چمستای مرحمت کسی در کارای بیاین بزرگ کاروان طرف تیلو بزرگ باینی هشتم و هفتم دروازه دیم قطور از هوای با سیاهش هستای منه اینا یا کپیا لوکس انم دوینی مزوره را کپیا لوکسشان 450 سومون اینا این مدلش هم هست این 400 کده. ایش 400 سومون ایش هم خشرو دیدن در روز فسون ستیل زنو نبینن چه خشرو دیدن چه زور تا 60 از مر داشته 400 سومون من غاو سکک به حد فسونه که سبوکای با مرامت میتونین جای پایانی فهمو بیاین دخترا اومدن نتونید نویسین دستافکتون میکنن اینا 650 اینا کپیا لوکس 600 سومون دیدن چه خشرو عجایب خشرو استریژنی عجایب خشرو من بیاین ایناستی گفتم ببینه انا این مدلش هم هسته این چنده؟ اینا 800 بوده 650 سومون اینا 800 بود 650 سومونش دیگه ای هم خشرو دخترو مرحمت بیاین همش رزمیر دورم کدامش معقولتون میشه و اسکرین شات کنین روان کنین دستافکتون میکنن انا یو چند پولن؟ 270 سومون سکیت کشیدگی تدی. هم تدی داره هم انگور نوی کای زمانوی دیگه بود چه ای چند پولایش هم خشرو بوده 230 230 سومون فسانی شدیدین ایره بینین هم ارزان هم خشرو این دخترکودا به حد فسانه دیگه بهتوش هم هست نویسن صورت میپرتوین نرخی بهترین 230 سومون اینای به زکاف کرا بینین تنگی 250 سومون اینا بینین دخترو 250 سومون یا نمود فسانه گرمکای مرامت بیاین 250 سومون اکتای سالی نبی مرحمت در جای اپای حنیفمو رقمشون هست دختر اومده نتونین نویسین دستافکتون میکنن چای سالی نوی رفت است دخترکو در جای اپای حنیفمو نگاه کنن دویکا چای فسونه حتی ترویکا یا سومچکا هم داره نرخش 150 سومون 50 سومون اکچای سالی نوی من اینای چوچ هم هسته من 150 سومون ترویکا چه به حد خشرو بزرگ کاربان طرف تیلو بزرگ بینی هفتم و هشتم دروازه دیم قطور جای اپای حنیفمو این تونیچ کچنده 150 سومون اکچه اینو کاتوشکی نمیزنن هیچ باری باری گوانجوی 150 سومون من شوشتاش تا میپشن یک تا میگیرن دخترو چند سال میپشن خشروی بعد با هست اینایی هم ترویکا ای چند پوله؟ 200 سومون من ای ترویکا چشم خشرو هم یوبکا داشته کوفته داشته ای با بولوکوش بیزی خشرو چای 200 سومون به حد ستیلش فسونک دخترو مرحمت 200 سومون بعد ویاسکوی خشرو دارن 150 سومون و ایره بینین 150 سومون ویاسکا راست پرداجای کالون رفتسته اوسپت کنن دخترو بهترین نرخی اینا مرحمت جای اپای حنیفه مودش مرا انم خیر از پرداجو انتظارن 150 سومون که دوای که دخترها بینن 150 سومون کسی اومده نمیتونه تماشا بینا بنویسن دستافکتون میکنن من اوای کمبینیر بینی بود دیدی انا ایشا بینن بود دخترکو ایت بچم خشرو کمبینیر بینیای کوژا کتی ویلوره مرحمت اکسای بهترین بعد میدونید انا دوی کچوشم خشرو کار دستی رفتگه اینا چند پولای یا 200
200 сомон духтаро. اینا ایش 200 400 سومونی сомон будан ино качеслошон ҳичи намешаванд. دیدین حاضر 200 سومون شدگیان اسپت کنند دخترو بهترین عکس رفته است در جای اپای حنیفمو انا این عمود هست ин бурю қатия. این دویکان میو دخترو از این رسوتکو هست نرخوش را چند کردن Турецкиян 350 сомон буда, турецкиян. Иёра 280 кадагаан. اینا مرحمه 250 250. ترکی دخترو 250 سومون Размери 60 мешавад. اینا دیدن چه خشروچن Бисёр мепурсидем ба مانا материалش هم خشرو ها фина ёфтен иҷо اینا магазини دخترو دیدن аднои марҳамат биен. به حد فصل 250 سومون دویکچای خشرو مرحمت اسپت کنن دیگه цветой هم هست Аксия кардагия. اینا باز دویکا دخترو ایشا چند کردن ایشا چند کردن این دوخنید که یگم نمود نمیشود. این 400 بودن 300 سومون. 400 سومون بودن 50 сомонира. مالی 250 سومون دیده ایشا ارزون کردن ҳави фариштара диде скидкара бине 250. مرحمت بیایه Хулас иҷа бисёра. скидкай айнар хевадагӣ на. Ба фикр ма ҷуда омадим. اکثر بینن انا یم 150 سومون دخترو دیدن کوفته اکثر فرشته برآورده است برای شما دخترا نگاه کنین چه ارزان کردن 200 биен точка 8 дарвоза. دیم قطار қатор ҷои апай ҳанифамо. انا دخترکو کورتکاچوی турецки ارزان شد در جای اپای حنیفمو акцияи солинавӣ марҳамат спет крен беҳад расветка кошон бо хушрӯай чанд мешид фаришта 850 сомон буд 500 сомон шуд. ина диден чӣ хушрӯа саб букакан 850 сомон буд 500 сомон шудагай спет крен духтаро бисёриё мехостан аз ани модело харидорӣ кардан биёен апай ҳанифамо овардагиай ина нархша бо арзон кард ё ки агар омада натунед нависен доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи тило бозор 8 дарвоза дуюм қатор мана мешам хушрӯа 750. 750 туркияй анай кожоошам фасон 350. ино вая начос доранд духтаро ғав сакак 350 сомон ишам астай цветошам марамат ҳамаи ҳамино вай доранд начос доракан ғав сакакай 250. ана инора боша бо акция эълон кардан 250 сомон Сомон будан духтаро марҳамат. мана метавонед ҷои апай ҳанифамо биёед духтаро омада натонед нависен хичон дарро шумода доставка мекунанд кароткиёш чанд сумай Ё чанҷи чидан аксия апа? 350 сомон. ина 350 сомон 450. вай доранд диден Буда яъни но я дарунуш Такшон мехдорад дублёнка дорад. мана диден аҷоиб хушрӯ ина ё чанд пулан Ё Ино чанҷи чидан ида тарафа на Yo این مدل 400 ای در طرف 400 ترکیه Ҳамаша скидка кадаги. и ҳам гуанҷуш будай духтаро ҳам турецкиш 440 сомон инаму дош Анҷо будирам скидка кадаги. ина 550 сума чанд сум шид 400 ё ду тарафаян 480 ду тараф мепӯшен духтаро дар 480 сомон шумо гӯё ду кожаи хушрӯ мегиред мазора дугни мазора духтаро бине. материал шаҷоибот фасон омада натонед нависен Шонту шасте. доставкатон мекунанд то 6 размер ҳастай марамат биёен духтаро духтарако куртои вечерни мепурсиден барои соли нав марҳамат апай ҳанифамо овардагиай бо акция кати 300 сомон кардена 300 сомон кардагиай нигоҳ кунед чӣ хушрӯ ин двойка ё платя платья обманка будай диден чӣ хушрӯча марҳамат 300 сомон дута расветка уш дига цвета иш дига цвета 300 сомони ай 46 то 52 ай 46 то 52 размер будай бо инаи цветчам будай диден Аҷоиб хушрӯ ай. марҳамат размеро ҳаст бинависен шумода доставка мекунанд агар хитон омада натонед нависен доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи тило бозор 8 дарвоза дуюм қатор ё чанд пулан барои занҳо мана 300 сомон варианти занона Духтаро марҳамат. расветкошон аст мана диден чӣ хушрӯай ина кассе киртагирай ҳатман ҷои апай ҳанифамо биёен киртакҳои хушрӯ бисёр доранд ина бо ине намудоям ҳастай 250 сомонӣ аз ин чандта расветкай ира бинен чандта расветкай духтаро диден чӣ фасонай расветкаҳошон хушрӯ сангчаҳошон тоза ваян копия люксои хушрӯан дубай
марҳамат духтаро инаи цветчам ҳастай малина цвет бисёр мепурсад и узоруш бо дига хела диден нархҳои ҳамино ҳамаш 250 сомонӣ королевский велюрай материал мана то 62 размер то 62 ҳастай диден Тошам ҳастай шумо нависонед сурат равон мекунад. марҳамат айвон размер Вай дорем. Двойка. Вязни двойка дорем. двойкои вязкаям ҳастай духтаро нигоҳ кунед ё чанд пул инаям хушрӯа 180 380 сомон мана турецкияй 380 сомон инчунин духтаро ина дига цветош и цветошам хушрӯ борошон бисёр ай ҷоки камай духтаро ҳамаи вай бировардаги нестан шумо биёед ба ҳазур тамошо кунед 380 сомон мана Иҷода нерӯ чанди каданапа? инаи тарафам ҳаст инаи киртоша бинед духтаро Зафнар. и зафнаро чанда Зафнар якум сор чайнор чанд кадем? 250 сомон ира бинед расветкоша чихо хушрӯвай 250 сомон ана баъд бо ҳаст анаи двойко инаи двойкошонам арзон кардагиян бинен чихо хушрӯвай вай чанд смай кори дастӣ дор 250 сомон Ангоркай тоза 250 ине полоскарам 250 ине ангоркай диёрам 250. хулас ҳамаша арзон кардан ҳатман ҷоя паяни фамо биёен бор бисёр дора духтаро баъд ҳамаша аксияи солинавӣ эълон кардагай касе омада наметавона бинависен сурат мепартоян интихоб кунен дарава как шумода доставка мекунанд ва духтарако грандиозни аксия дар ҷоя паяни фамо нигоҳ кунед 100 сомон кардиян ҳам қахушрӯи борошон ина ҳамаша 100 сомонӣ кардан успет кунед ина кадомаша мегирен инами қисм ҳамаша 100 сомон кардагиян лекин духтаро чизе ки аст инами қадарай бо наген омадем наёфтем успет кунед биёен касоне ки ина навора дидан марҳамат 100 сомон бозори корбон тарафи тилло бозор байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза мешавад дуюм қатор ҷоя паяни фамо иам 100 сомон диден чихо хушрӯа 100 сомон кадомеша мегирен 100 сомон аз ино 20таи 30таи нест духтаро яктаи дутаи сетаи 100 сомон ана ина муд расветкош кати ҳатто 100 сомон шудагай хулас биёен 100 сомон ҷоя паяни фамо распродажотан доставка доранд доставкаам доштиянд духтаро марҳамат рақамашон аст дар рӯи экран нависен чӣ тавре ки гуфтум духтаро успет ки карден ина биёен бигирен успет накарден распродажа хаёхи кам мешава ки распродажа мешава мана 100 сомон мана беҳтарин аксия дар ҷоя паяни фамо иам 100 сомон вай ра бинен 100 сомон беҳад хушрӯ иҷо кирта дора поча доран ҳама чӣ доран 100 сомонӣ мана ҳатман биёен рақамошон ҳаст дар рӯи экран страничкашон отметид кардагим будроем бо катихчон суҳбат кунем инаи киртаям 100 сомон хушрӯ